салом дӯстони азизам, дар рамазон бештар аз ҳама барои таоми якум ман биринҷоба омода мекунам ва биринҷоба на танҳо фоиданок ҳаст. дар бораи фоидаҳояш ман чанд бор навишта будам. ҳам камхарҷ аст, ҳам зуд омода мешавад ва дар шароити феълие ки мо дорем ин бисёр муҳим аст. хуб, ҳозир баҳор ки ҳаст, ман биринҷобаро бо сирпиёзи сабз ё сирпиёзи ҷавон омода кардам. биринҷро дар об каме меҷӯшонем ва сирпиёзро на калону на хурд миёна хурд карда реза мекунем ва ба дохили биринҷоба меандозем ва мегузорем дар оташи миёна 15-20 дақиқа беҷӯшад. биринҷобаи мо омода ҳаст ва дар охир намак мекунем ва бо чака ва кабутӣ пешниҳоди азизон мекунем. умедворам аз ин дастур истифода мекунед. нӯшиҷон.